модари вакили дифои зиндонии тоҷик Бузургмеҳриёров талаби адолат кард. фишори мақомоти вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон барои қатъи фаъолияти созмонҳои маданӣ. боздошти як муҳоҷири тоҷик ба иттиҳоми бадахлоқӣ дар Русия. шикояти як корманди собиқи пулис аз бесарпаноҳӣ. модари Бузургмеҳрёров хостори адолат дар зимни баррасии парвандаи ҷадиди писараш шудааст. ҳури Нисо Исҳоқова таъйинномае аз раиси дафтари раёсатҷумҳурӣ ва сардори сарраёсати иҷрои ҷазои Вазорати адлияи Тоҷикистон хостааст, то Озода Раҳмон ва Мансурҷон Умаров, руъасои ин ду ниҳод, имконият диҳанд, ки адолат дар зимни баррасии парвандаи писараш риоят шавад. дар моҳи гузашта алайҳи Бузургмеҳрёров вакили мудофиаи зиндонии тоҷик иттиҳоми ҷадиде эълон ва ба ин хотир ӯ ба боздоштгоҳи муваққатӣ мунтақил шуд. ҳолон ки ӯ қаблан ба 28 соли зиндон маҳкум шуда буд ва дар зиндон ба сар мебурд. қарор аст ин иттиҳом алайҳи ӯ баррасӣ ва ҳукми ҷадиде дар нисбаташ эълон шавад. дар ҳамин ҳол модари Бузургмеҳрёров дар номааш ба Озода Раҳмон ва Мансурҷон Умаров навиштааст: ман дар ин ҷо дар бораи гунаҳкор будан ё набудани писарам намегӯям ки писарамро озод кунед. талаби ман чун шаҳрванд ва модар ин адолат аст. бигзоред ки писарам худро ҳимоят карда тавонаду аз ҳуқуқҳои конститутсионии худ истифода барад. далелу суханони ӯро низ шунавед. ба унвони шумо маҳз барои он ариза менависам, ки бовар дорам ба мадад ва дахолататон дар ин қазия. ҳури Нисо Исҳоқова дар идомаи номааш навиштааст: ба беғайр аз ин додгоҳҳо ва ҳамчунин муфаттишони Вазорати умури дохилии Тоҷикистон дар таҳқиқи қазияи писараш бовар надорад. бинобар ин таи як нома ба мақомоти мазкур муроҷиат кардааст. Бузургмеҳрёров аз вакилони дифои саршиноси тоҷик аст, ки пас аз боздошту зиндонӣ кардани мақомоти ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон дар соли 2015 ҳимоят аз ҳаққи онҳоро дар додгоҳ ба зимма гирифт. аммо мақомоти Тоҷикистон алайҳи ӯ низ парванда боз карданд ва ин вакили дифоъ ба иттиҳоми қаллобӣ ва сохтакорӣ таи 3 ҷаласаи додгоҳӣ ба 28 соли зиндон маҳкум шуд. феълан гуфта мешавад, алайҳи ин вакили дифои зиндонӣ барои бори чаҳорум бар асоси бандҳои А ва Б қисми 4 моддаи 247 Кодекси ҷиноии Тоҷикистон парванда боз шудааст. чанде аз созмонҳои байналмилалӣ, ба хусус Созмони Милали Муттаҳид ва Иттиҳоди Урупо, дар гузашта хостори раҳоии ин вакили дифоъ аз қайди зиндон шуда буданд. аммо мақомоти Тоҷикистон ин ҳама дархостҳои созмонҳои байналмилалӣ ва дифоъ аз ҳуқуқи инсонро сарфи назар карданд. созмонҳои ҳуқуқи башари ҷаҳонӣ Бузургмеҳрёров ва афроди зери ҳимояи ӯ дар соли 2015-ро дар зумраи зиндониёни сиёсӣ эътироф карданд, ки мақомоти Тоҷикистон онҳоро бо ҷурмҳои сохта пушти панҷара бурданд. мақомоти вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон болои иддаи аз созмонҳои маданӣ фишор оварданд, то фаъолияташонро қатъ кунанд. ба иттилои Радиои Озодӣ ҳадди аққал намояндагони 5 созмони маданӣ гуфтанд, онҳо зери фишор қарор гирифтанд, то бо муфлис эълон кардани созмонҳояшон ба фаъолияти худ поён диҳанд. ин манбаъ ба далели зери фишори бештар қарор нагирифтани ҷомеаи мадании Бадахшон аз овардани исми муассисону мақомоти ин созмонҳои маданӣ худдорӣ кардааст. вале менависад, мақомот болои онҳо фишор ворид карданд, то ихтиёрӣ фаъолияташонро қатъ намоянд. манбаъ аз номи як ҳамсуҳбаташ дар Хоруғ менависад, пас аз амалиёт дар Бадахшон дар шаҳри Хоруғ шумораи соҳибкорони хурду миёна якбора коҳиш ёфт. ҷои кор қариб ки нест. дар ташкилоти ҷамъиятӣ сокинони минтақа кор мекарданд ва бахши дигари мардум ба воситаи ин созмонҳо ёрӣ мегирифтанд. имрӯз ин ташкилотро маҷбур карда истоданд, ки гӯё бо хоҳиши худ фаъолияташонро барҳам диҳанд. дар ҳамин ҳол Ғолиб Ниятбекзода, сухангӯи раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон гуфтааст, онҳо созмонҳои маданиеро барҳам доданд, ки дар воқеоти соли гузашта бо гурӯҳҳои ҷиноӣ ҳамкорӣ доштанд. бояд гуфт, ҳадди аққал аз тирамоҳи соли 2021 ба ин су мардуми вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, ба хусус шаҳри Хоруғ ва чанд навоҳии атрофи он мавриди фишору саркӯби ҷиддии ҳукумат қарор доранд. дар пайи ҳаводиси ахири шаҳри Хоруғ ҳадди аққал 2 нафар аз раҳбарони созмонҳои маданӣ дар ин минтақа зиндонӣ шуданд. Улфатхонум Мамадшоева, раиси Созмони мадании Номус ва инсоф, ва Манучеҳр Холиқназаров, раиси Анҷумани ҳуқуқшиносони Помир, дар зумраи нафароне мебошанд, ки дар пайи ҳаводиси ахири Бадахшон зиндонӣ шуданд. як шаҳрванди Тоҷикистон ба иттиҳоми фасоди ахлоқӣ дар Русия боздошт шудааст.
созмони газета нуқтарӯи Русия менависад, ин шаҳрванди Тоҷикистон дар вилояти Ленинград дар бадахлоқӣ нисбат ба кӯдакон муттаҳам мешавад. гуфта мешавад, ин шаҳрванди Тоҷикистон бо афроди ноболиғ аз тариқи интернет суҳбатҳои қабеҳ ва нораво мекардааст. ба иттилои манбаъ, ин муҳоҷири корӣ ки дар вагоне дар маҳаллаи Новоселияи вилояти Ленинград ба сар мебурдааст, аз тариқи интернет бо ноболиғон дар мавзӯъҳои хоси афроди болиғ суҳбат ва аз онҳо талаб мекардааст, ки ба ӯ аксҳои маҳрамонаашонро фиристанд. феълан аз ин муҳоҷири корӣ, ки дар боздоштгоҳ аст, ном бурда намешавад, аммо манбаъ гуфтааст, телефони дастии ӯ мусодира шудааст, то таҳқиқ шавад, ки ин муҳоҷир бо чанд нафар аз ноболиғон дар ин гуна мавзӯъҳо суҳбат кардааст. ин дар ҳолест, ки мақомоти интизомии Тоҷикистон чандин маврид аз тамаҷҷӯии ҷавонону мардон аз занон пас аз ба даст овардани аксҳои урёни онҳоро ошкор карданд. як корманди собиқи милиса бесарпаноҳ мондааст. ӯ дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфтааст, талошҳояш барои соҳиб шудан ба манзили зист бенатиҷа анҷом ёфтанд. гуфта мешавад, номаҳои ӯ ба Эмомалӣ Раҳмон, президенти Тоҷикистон ва дигар мақомдорон барои соҳиб шудан ба манзили зист токунун ҳеҷ натиҷае надоданд. аз ин зани корманди собиқи мақомоти пулис Анварби Асадуллоева ном бурда мешавад, ки 41 сол дорад ва аз сокинони шаҳри Кӯлоб аст. ба иттилои манбаъ, ӯ соли 2016 дар дастаи таъиноти махсуси Вазорати Умури Дохилии Тоҷикистон ба фаъолият пардохт, аммо соли гузашта корро дар ин ниҳоди давлатӣ тарк кард ва ба Русия муҳоҷир шуд. ӯ далели аз кор дар мақомоти пулиси кишвар рафтанашро ба дастгирӣ наёфтанаш аз тарафи ҳукумат муртабит донистааст. дидам ки дастгирӣ аз тарафи ҳукумат ки нашид, баъд хостам ки бас кунам. بعد کنترک مجدد کردم، کنترکم که بود کشید، بعد گزارش نوشتم به شهر مسکو رفتم. манбаъ мегӯяд, ӯ дар зимни фаъолият дар мақомоти пулис 1100 сомонӣ маош мегирифт, ки ҳатто барои кирояи хонаи иҷорааш кофӣ набуд. гузашта аз ин, ба далели бемории модару бародараш, ӯ 110 000 сомонӣ қарздор шуд ва барои баргардонидани ин қарз корро тарк карду ба Русия рафт. مسکو 4 ماه ایستادم. همین 4 ماه من چقدر شتم خوردم، عذابانی کشیدم، چقدر بسیاری بد، چقدر سلامتی من دست دادم. модари Анварби Асадуллоева низ таъид менамояд, ки маоши духтараш барои зиндагии ӯ кифоят намекард ва ба ин далел аз эшон кӯмак мепурсид. اینجا کوارتران تو جا کوارتران گمهل تلفن میکرد که اینا مرد یکون چیز روی کنین، اینا بعد ما میگفتیم ما تا چی روی کنیم، ما بعد از کی روی کنیم. ин зани корманди умури мақомоти дохилӣ фаъолият дар ниҳоди давлатиро ба далели бетаваҷҷӯҳии мақомот ба шароити зисти ӯ ва надоштани пули табобати саратони синааш қатъ кардааст. рутбаи ӯ прапорщики калон аст. ин дар ҳолест, ки соли гузашта Гулбаҳор Ғафорова, ҳаҷвнигори шинохтаи тоҷик ва аълочии фарҳанги Тоҷикистон таи муроҷиати видеоӣ аз надоштани манзил ва маоши нокофӣ барои рӯзгузаронӣ шикоят карда буд. аммо баъдан Абдураҳим Бобоҷонов, маъруф ба Раҳими Ғармӣ, аз тоҷирони муваффақи тоҷик ба ӯ хона туҳфа кард. аммо ҳукумати Тоҷикистон ба ин мушкили ин аълочии фарҳанг расидагӣ накарда буд.